Агар ки хоҳед ки муваффақ шед, як бизнеса қабед ҳава катаравед. Калон мешед, бахван мешед, зур мешед. Як бизнеса калон дошта бошед, вай беҳтар, чем 5 майдак бизнес. Бахшиш устод, вақте ки бизнес ки мо ҳастем мақсад соҳаи химчисткай узки направление мақсад ура дар мешад ки дар мисол шаҳрҳои Тоҷикистон амалӣ карда, ака берун ай Тоҷикистони соат ав қадар мо баромада мақсад намедонем. Хоб, набошад аввал полностью бозори ҳамун хутотуна, ҳамун направление ба ҳамун узки направление, вес мисол аввал Душанбе ба номер 1 шед, баъд буред областҳо шавед, ҳамин чизе ки уже прибыльный шуди вотун, прибыль достаточно шуд, резервный пул, резервный кадр, потенциальный бизнес истифода баред, баъд майлаш дуюм идея, севим идея бо истифода кунед мешад. Рамад калом устод и бо устоди мо шогирди шумо акай бузургмер бо он кас иншаллоҳ кӯшиш мекунем ки дар Тоҷикистон зиёд кунем.